иди футбол дар тамоми гӯшаҳои шаҳри Москав идома дорад. Садҳо ҳазор нафар мухлисони ин риштаи варзиш ба кишвари мизбон ҷиҳати тарғиби тими миллии хеш ва дидан намудан аз ҷойҳои тамошобоб сафар намуданд. Ҳамарӯза майдони Сурх, ки дар маркази Москав ҷойгир аст, макони на танҳо тамошобоб барои ҳаводорони футбол, балки муаррифӣ аз фарҳангу маданияти кишварҳои иштирокчии ҷоми ҷаҳон ба ҳисоб меравад. дар ин макон парчамҳои мунтахабҳои Мексика, Миср, Хорватия, Сербия, Тунис ва Аргентинаро низ дидан мумкин буд. аз миёни анбӯҳи зиёди ҳаводорони футбол мо парчами кишвари азизамонро дарёфтем, ки ҳаводорони футболи тоҷик дар даст доштанд. ҳатто аргентинагиҳо хостанд бо ливои Тоҷикистон аксбардорӣ намоянд. мухлисони тими мунтахаби Хорватия иброз медоранд, ки кишвари Русия тавонист бо мизбонӣ кардани ҷоми ҷаҳон 2018 ҳамагонро бо меҳмондорию масъалаи ташкилӣ ба ҳайрат гузорад. онҳо мегӯянд бисёр хушҳоланд, ки мунтахаби Хорватия дар ҷоми ҷаҳон бо бозии муҷаллояш дастаҳои қавиро дучори шикаст намуда дилпурона ба пеш ҳаракат мекунад. новаста аз он ки мунтахаби футболи Миср аз идомаи рақобатҳо қабл аз даври сеюм маҳрум шуд, аммо ҳаводоронаш хушҳолу аз иштироки тими миллии хеш розиянд. ба андешаи ҳаводорони ин дастаи мунтахаб, Миср метавонад бо мағлуб намудани дастаи Арабистони Саудӣ аввалин пирӯзиашро дар ҷоми ҷаҳон ҷашн гирад. аммо онҳоро чизи дигар ба ҳайрат гузошт, яъне шаҳри Москав, пойтахти Русия. онҳо мегӯянд дар ҳақиқат кишвари мазкур бо мизбонӣ кардани ҷоми ҷаҳон тавонист фарҳанг ва маданияти хешро нишон бидиҳад. дар майдони Сурх як қатор манзараҳои зебо ва майдонҳои махсуси бозии футбол ва дилхушкунанда барои мухлисони футбол дар хизмат аст. барномаҳои консертӣ, озмунҳои гуногуну шавқовар аз зидди футбол дар мамлакати ба мо дӯст дарак медиҳад. давоми як моҳ дар Федератсияи Русия тантанаи футбол идома дорад. миллатҳои гуногун ба майдони марказӣ, ки исми майдони Сурхро дорад, ташриф меоранд. инҷо ҳаводорони футбол ва сайёҳони хориҷӣ анъанаҳои кишварҳои худро ба ҳозирин намоиш медиҳанд. бобо Холмуродзода, Акрам Калонов аз майдони марказии шаҳри Москав махсус барои барномаи хабар.